салому алайкум бародарони азиз, манам бо шумо Сулаймон ТВ. дар навори имрӯза насиб бошад пирашкии тоҷикӣ насиб бошад. ина хамирша шӯридем, баъд ягон вақт хамир тайёр шавад, бо боқӣ монда дал шиша продолжаем. то ахира бо мо бошед ва тарзи тайёр кардани пирашкӣ ёки систак мекунем, тоҷикӣ чагалдак меган. дастгириро фаромӯш накунед. касоне ки мемонанд ҳатман илтимос канали Ҷомиҷон ТВ дим канал май. ҳамаи шумо хоҳиш мекунам ки касоне ки дар Ҷомиҷон ТВ ҳастанд даромада дар ҳамин канал обуна шавед. манам ба шумо шидан мегирам обуна. боқӣ сарбаланд бошед. давоми навора интизор мешем. ина бародарои ҷон, зиндагӣ оинаро муҳтоҷи хокистар кунад мегӯяд. ина дар ҳаёт мо пирашкиам пухтем. боқӣ сарбаланд бошед. дастгириро фаромӯш накунем бачаҳо. дар канали Ҷомиҷон ТВ обунашавиро фаромӯш намекунем. дар канали Сулаймон ТВ обунашавиро фаромӯш намекунем. як талай як комментарий хуб бинависед. иншалло ки манам шуморо дастгирӣ мекунам. дастгирии ҳамдигар бошем. аз мулки ғарибӣ ба ҳамаи мардуми ғарибу тоҷикистониё салом ва пирашкиҳои тоҷикида марҳамат. ина бародарои ҷони ширини ма пирашкипазира сар кардем. насиб бошад пирашкӣ мепазад. тамом. пирашкии тоҷикӣ лайка, фақат лайка биҷиқем. тамом. бо канали Сулаймон ТВ бошем. ана бародарони ҷони ширин, бача зиндагӣ оинаро муҳтоҷи хокистар кард. офарин, офарин, сад офарин ба ҳаму модаро. чизи тайёра мехӯрдем бачаҳо. хеле кораш мушкилам буд. коре кардам, аҳдаи кор баромадам. ёди пирашкӣ, ёди чагалдакҳои тоҷикистона кардем. хестам ами саҳар якта гуфтам пирашкӣ кунам, чӣ гап мешавад. яке ба тамоми санъатш омадаги. бародарони азиз, салом алейкум як бори дигар. аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам ки дар канали Сулаймон ТВ даромада обунашавиро фаромӯш намекунем. ман низ дастгири шумо ҳастам, фаромӯш намекунам. як талай як комментария хуб бинависен. иншалло ки ман дастгирӣ мекунам шуморо. ба қадри модаро бирасем бачаҳо. бовар кунед хеле мушкилай. фақат мо чизҳои тайёр хӯрдем. дар асл модаро барои мо меҳнат мекарданд. боқӣ саломат бошед.